Ассалому алейкум ба мардуми дуру наздик. Иншалло ки созен. Ва чӣ гуфтаниям, рӯз то рӯз коронавирус зиёд шидестаю, зиёд шидестае. Ва яду бародару апаву хоҳар мара навистиянд ки агар илоҷиш боша барои ҳамин банкҳо ака ягон сухан мекардӣ, то ки шароит надорем биспорем. Бародарое ки дар соҳаи банк кор мекунед, дар соҳаи давлат, ай ҳамат узри бисёру ва хоҳиш мекунам ки ҳамин банкҳоро яду моҳ маҳкам кунену мардум камакак нафаси озод бикаша, то ки надоранд шароит. Ай оилаое ки яказ-дуказ дар Россия будану кор мекардану роӣ мекарданд, зуршон мерасид барои банкспорӣ. Ҳозир ҳамун бародаро, ҳамун одамо мақсад дар ҳамин Россия 80-90% бекорай, беҷои хован яхелиш раҳгум задагиянд. Илтимос, ҳамира як чорабинӣ мекардем, бо дар ин моҳи муборак савоб мешид. Ва бародарое ки хайрихоҳану закот доданиянд, дар ҳамин моҳ бисёртараш кунед, деистоват кунед. Иншаалло ки бо Аллоҳ шуморо баракат шаду вайнои севайной бармегардонад. Ва шумо ҳама медонед ки ҳозир дар бисёр давлатҳо карантинай, бо бисёри давлатҳо мақсад фонда инай хеле помощ ҷудо кардагия бо мардумша кам-кам ёрдам мекунад. Барои ҳамин банкҳоро як чорабинӣ кунед. Илтимос, ай ҳамат хоҳиш, узри зиёд, то ки мардум надорад шароит биспорад. Дуо мекунем ки Аллоҳи меҳрубон ҳамин ваборо, ҳамин балоро аз сари мо мусулмонон тезтар гум кунаву ва ҳамаи мову шуморо то соли дигар, то ҳамин моҳи муборака бирасонад. Аллоҳ нигаҳбон.